Ина, бародаро ва хоҳаро азиз, марҳамат, ина кӯи Уҳуд. Уҳуде ки ғазавате ки байни мусулмоно мушрико шида буд, инами кӯҳи Уҳуд мегӯянд. Инаи мазор, мазори шуҳадо, амиру шуҳадо Ҳамза радиаллоҳу анҳу, Худои розӣ бошад, дар ҳамин ҷай бо 70 саҳобаи дигар дар ҳамин макон хобиданд. Шаҳидо ки Қуръонро мегӯянд, ки фақат зинда ҳастанд, дар ҳамин ҷо ҳастанд. Баъди ҳамин мақбара агар бинем, бо кӯҳ болошда одамое, анамо болои ҳамин кӯҳда саҳобаҳое буданд, ки ҳамрӯза ё бояд чӣ кор мекарданд, нигоҳ мекарданд саҳобаҳое ки поёнда буданд. Ҳамиҷода якум шикасте ки хӯрдагии мусулмононе ки бисёр шаҳид шидагӣ, ин макона. Худо иншоаллоҳ ба ҳурмати шуҳадое ки дар ҳамин ҷо ҳастанд, Парвардигорам, ҳамаи моро, бародароро, мусулмононро дар паноҳат ҳифз, аз балоҳо, аз марги мафоҷиъ, аз беимонӣ. Парвардигорам, фарзандҳои моро нигаҳ дор. Парвардигорам, ҳамаи тоҷикое ки дар ҷое ки дунёе набошанд, Парвардигорам, ба корҳошон муваффиқият, баракат, илм, амал ато бифарма, ё Раббалъоламин. Гузаштагои моро тариқи ҷаннат бигардон, ватани дӯстдоштаи моро дар паноҳ ҳифз кун, пешвои миллати моро дар паноҳ ҳифз кун, ё Раббалъоламин. Парвардигор, мо бандаҳои заифи ту ҳастем ва ба раҳмати ту муҳтоҷ ҳастем. Раҳмататро бар мо нозил бигардон, моро аз ин дунё бо имони комил бигир ва моро аз одамҳои шаҳид шуда бикун, ё Раббалъоламин. Парвардигорам, ту бар ҳар як чиз қодир ҳастӣ. Мо бандаҳои заифи ту ҳастем, ки ҳозир ин наворро мебинем ва мешунавем. Умед дорем ба раҳмати ту, умед дорем, ки гуноҳҳои моро ту аз барои ин шуҳадо мебахшиву моро аз одамҳои биҳишт мегардонӣ. Парвардигорам, моро ва фарзандҳои моро, падару модару ҳамаи хешу таборҳои моро, Парвардигорам, ҳидоят кун, гузаштагоҳои моро тариқи ҷаннат бигардон, ё Раббалъоламин. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين.